нафароне ки бо бизнес сару кор доранд хуб мефаҳманд ки бизнес ин худ як дунёи калон аст ва ҷалб намудани сармоя ин яке аз мавзӯъҳои муҳим ва яке аз мавзӯъҳои душвортарин дар бизнес ба шумор меравад. дар навори имрӯза мо мехостем дар бораи сармоягузор яъне инвестор кист ва сармоягузорӣ инвеститсия чист суҳбат кунем. салому алайкум бинандагони азиз, ман Фатҳиддин Насимов, ин шабакаи Ума Инвест, дунёи тиҷорат ва сармоягузорӣ. ман бо боварии комил гуфта метавонам ки нафароне ки соҳибкор ҳастанд ва бо бизнес сару кор доранд, дар рафти бизнеси худ, дар рафти фаъолияти тиҷорат яъне фаъолияти тоҷирии худ шояд ба қадри кам бошад, шояд зиёдтар бошад, як сармоягузорӣ ҷалб кардагӣ ҳастанд. чунки мисолҳо хеле ва хеле зиёд ҳастанд. агар ҳамун брендҳое ки байналмилалӣ шудагӣ ҳастанд, брендҳое ки дунявӣ шудагӣ ҳастанд, компанияҳо, агар таърихи ҳамонҳоро омӯзем, мо ба чашм мерасад ки ҳамонҳо дар аввали бизнеси худ яъне онҳо инвеститсия яъне сармоягузорӣ ҷалб кардагӣ ҳастанд. чӣ хеле ки шумо дарк кардед, мавзӯи имрӯзаи мо дар бораи сармоягузор кист яъне инвестор кист ва сармоягузорӣ чист яъне инвеститсия чист, намудҳои инвеститсия. ман ҳар чизе ки дар ин навор мегӯям 90% зиёдаш ин аз таҷрибаи шахсии худам, чунки солҳои дароз аст ки мо бо бизнес сару кор дорем, бо инвесторҳо, бо сармоягузорҳо низ сару кор дорем ва ҳар чизе ки ман мегӯям ин аз таъриху аз таҷрибаи шахсии худи ман аст. хоб, мегузарем ба саволи якум, яъне сармоягузор кист? Инвестор кист? Кто такой инвестор? инвестор чанд намуд мешавад? инвестор мешавад як шахс бошад, инвестор мешавад як гурӯҳ одамҳо бошанд, инвестор мешавад як корхона бошад, инвестор мешавад агар проектҳои байналмилалӣ калон бошад, як давлат бошад. инвестор аслан ду намуд мешавад. ҳаст пассивный инвестор, ҳаст активный инвестор. байни пассивный инвестор ва активный инвестор чӣ фарқият ҳаст? пассивный инвестор ин як шахс аст ёки як корхона аст ёки як давлат аст ки барои як бизнес, барои як проект як маблағи муайян сармоягузорӣ мекунад, инвеститсия мекунад ва ба рафту кору фаъолияти ҳамон проект бизнес ягон хел дахолат намекунад. яъне вазифаи асосии ӯ ин сармоягузорӣ кардан аст, яъне пул додан аст ва аз нафароне ки проект бизнесро пеш мебаранд ҳисобот талаб кардан аст. ин вазифаи асосии. активный инвестор ин шахсе аст ки як маблағи муайян метиҳад, лек ҳамун рафти кор ба дахолат мекунад. барои чӣ инҷа шихел шуд, барои чӣ шуд, яъне як шарик борем бояд фаҳмад чӣ ба ин хел шуд, чанд қадар дод, чанд қадар овард, яъне дар рафти ҳамун ҷараёни кор ӯ ҳамроҳи шумо аст. ин ду намуд инвестор аст. вазифаи асосии ҳадафи асосии инвестор якумин дараҷа ҳадафаш ин нигоҳ доштани ҳамун пуле ки сармоягузорӣ карда шуд. мисол як инвестор барои як проект 1 миллион сармоягузорӣ кард. вазифаи якумдараҷаи ин ҳамун нигоҳ доштани 1 миллион аст. яъне бояд ҳамун 1 миллион набояд сӯзад, набояд зарар бинад. вазифаи асосӣ ҳамин. ва вазифаи дуюмдараҷа албатта ин ба зами ин 1 миллион, яъне 1 миллиони ҳамун инвеститсия шудагия баргардонад ва ба зами ӯ бояд як аз рӯи вобаста аз шартнома яъне маслиҳате ки кардагӣ ҳастанд як фоида ба даст оварад. ин вазифаи асосии инвестор аст. мегузарем ба саволи баъдӣ, ин сармоягузорӣ чист? яъне инвеститсия чист ва чӣ намудҳо мешавад? инвеститсия бародаро як чанд намуд мешавад. алалхусус агар асрҳои пеша гирем, агар аз давраи пайғамбаромон саллаллоҳу алайҳи вассалам давраи пештара гирем, унҷа он қадар намудҳо зиёд набуд. унҷо тиҷорат буд. яъне як кас тоҷир буд, яъне мударриб буд, дунболи як бизнес, як тиҷорат буд. як каси дигар раббулмал яъне инвестор буд ки ҳамун тиҷорат ба сармоягузорӣ мекард ва аз фоидае ки ҳамонҳо медиданд як ҳам пули худаша бармегардонд ва ҳам як миқдори дигар ба худаш пул кор мекард. вале мо ки дар асри 21 зиндагӣ дорем, қарор дорем, ҳозир намудҳои инвеститсия хеле ва хеле зиёд шудагӣ аст.
البته ما همین رو نمیگوییم برای اینکه وقت زیاد طلب میکند، ولی یک گروه بندی کرده ممکن هست. بیزنس انا цифровой бизнес. цифровой бизнес من چی رو در نظر دارم؟ یعنی цифровая инвестиция. این همون акция و این همون بیت کوین و این همون کریپتووالوت و این همون ценные бумаги و غیره و غیره و غیره. این یعنی یک نمودی بیزنس که شما او رو خپیده نمیتوانید، رسیده نمیتوانید. این همش цифровая. این همش فقط در همون چیز است، در облако هست. و هست بیزنسی که در حقیقت реальный سکتور، реальный بیزنس. مثال یک برادر یک چند سال در ساختمان کار کردگی و همین جریان کار همین ساختمان پررگی از خود کردگی. از کجا متریال میگیرند، زکاتش از کجاست، کارگرها از کجا افتند در کار، چند قدر گابزدان کردن در کار، برای همین خانه برداشتن فلان قدر مبلغ می رود، فلان قدر وقت می رود. همین چیز هم برادر در همین ساحه متخصص شدگی، اسپیسیالیست شدگی و این برای همین بیزنس کشودن سرمایه‌گذاری جلب میکنه. این ریال بیزنس. یا که مثال میبرم یک برادر در ساحه فرما یک متخصص بخواد شدگی و میخواهد که فرم خودش رو کند. البته برای فرم کشودن مبلغ کلان در کار، یا آدم این قدر مبلغ به دست ندارد، لیکن این رفت همین کار رو میدوند. در زبان عربی این نامش، این نمود شرطنامه، این نمود همکاری نامش مضاربه است. یک کس مدرب می شود، یعنی متخصص کار پیش برنده می شود و یک کس رب المال، نفری که همین سرمایه گذاری میکند. این ریال بیزنس. من کاتегорически همین بیزنسی که цифровой бизнес, цифровая инвестиция طرفدار همین چیز نیستم. نه بیت کوین، نه اون پی تو پی و دیگرش. هر چیزی که با مهنت حلال به دست آورده نمیشد، من همین چیزا که کوشش میکنم سر و کار نکنم. ریال بیزنس هم برکتش دیگر و هم کیفیتش دیگر. وقتی که شما از یک نول سر میکنید، میبینید که هم گوساله شما چقدر کلان میشود، بقه میشود، شما گوش بمیتید چقدر فایده. این کیفیتش دیگر. یا که شما یک خانه از زمین هموار میگیرید، فوندامنت میریزید، دیوار میریزید، کارگراتون که میشنید صحبت میکنید، چیز میکنید و خانه میفروشید، هم فایده که به دست میبرید این کیفیت خودش دارد. یعنی شما از هیچ چیز یک بیزنس کلان ساختید. من طرفدار همین نمود بیزنس هستم. این بود درباره نمودهای اینوستیسیا. بسیار برادرها نزد ما میبیان همان وقتی که روی کار پذیرپ شدگی، یعنی یک کس مدرب بود، یک کس صاحب کار بود، یک کس دیگر یک مبلغ معین داشت و همین آدمی که مبلغ داشت اینوستر، سرمایه گذار، میخواست که با راه حلال همین پولش کمتر زیاد شود و هم برادر اینوستیروید کرد. ولی به خاطر رعایت نکردن بعض قانون و قاعده و بعض شرط های بیزنس بین اینها، یعنی مدرب مفلس شد و بین اینها کشاکشی و غیره و غیره و غیره ها. به خاطر همین ما این نوار رو پیشکش شما میکنیم و پیش از آنه که هر یک تایما به خود همسر زوجه انتخاب میکنیم، البته ما باید میآموزیم پدرش کیست، مادرش کیست، کجا به خوندگی، آدابش چه خیل و غیره و غیره و غیره ها. درست. این هم همین طور است برادرها. وقتی که شما میخواید به این و یا اون پروژه که بیزنس سرمایه گذاری کنید، حتما قانون و قاعده هاش رو فراموش نکنید. یکم قانون و قاعده چیست؟ یکم شما همچون اینوستر، همچون سرمایه گذار حتما باید دانید که آیا همون بیزنسی که شما اینوستیرویت میکنید، سرمایه گذاری میکنید، او بیزنس حلال است یا که بیزنس حرام است. بیزنس حلال و حرام چی رو من در نظر دارم شما خوب میفهمید. هر چیزی که بیزنسی که ضد قانون پروردگار هست و بیزنس برکت ندارد. یکم باید همین. اگر دیدید که همین بیزنسی که هم برادر شما پیشنهاد میکند بیزنس حلال باشد، دوم پونکتی که شما باید حتما اهمیت دهید
ин бояд нисбати ҳамон бародар шумо бояд отзив дошта бошед. яъне ҳамон бародара ҳама тарафа ҳам хислатҳову характерҳои шахсӣ лични ценностиам, ҳам ҳамон тарафи касбӣ, яъне ҳамон соҳаба ҳамон бародар чхелин аст. оё ӯ профессионал аст, оё ӯ ягон нишондодҳои хуб дорад. ҳатман бояд шумо ҳамон бародарро ҳатман бояд омӯзед. отзивҳош чӣ хел ҳастанд? нафароне ки то шумо катиам бародар ҳамкорӣ кардагааст ба ё чӣ мегӯянд нисбати ам бародар? суханҳои хуб мегӯянд ё ки суханҳои бад мегӯянд? ҳама тарафа шахсияти ҳамон одам ва дастижение чӣ бизнесҳо кардагӣ шумо ҳатман бояд дар бораи ҳамин бародар маълумоти пурратар дошта бошед. сеюм чизе ки шумо бояд аҳамият диҳед, табиати ҳамон бизнес. чхеле ки баъзе шумо медонед ҳастанд бизнесҳое ки дар ҳолати мурдан, яъне аз бозор рафтан ҳастанд. мисоли оддӣ мебиёрам, солҳои пеш агар хотиратон бошад нахе кассетаҳои калон буданд, видеокассетаҳо. баъд оҳиста оҳиста ин кассетаҳо аз байн рафтанд, DVD дискҳо пайдо шуданд. баъд флешка пайдо шуд, ана ҳозир интернет. ҳозир ягон кас на кассета мебинад, на DVD мебинад, на флешка мебинад. интернет тамоми кинову тамоми материал ҳаст. ҳамон кассетаҳо вақте ки шумо тасаввур кунед ки вақте ҳамон аз байн рафтани ҳамон кассетаҳо шумо мебояд ҳамон бизнес ба сармоягузорӣ мекунед. 99% шумо муфлис мешавед. ба хотири чӣ? Ба хотире ки ҳамин модели бизнес вақти аз байн рафтанаш ҳаст. барои ҳаминам бояд шумо ҳатман аҳамият диҳед ки ҳамон бизнесе ки шумо мехоҳед сармоягузорӣ кунед алон чӣ аст? Аз бозор рафта истодааст? дуюм намудааш ин як бизнесҳое ҳастанд ки новобаста аз давру замон ҳамавақт стабилна рафтан мегиранд. Стабилна. камтар баланд, камтар зиёд, не ки ба ё аз байн намераванд. ин продуктовый магазин, ин автомобилная тематика, ин строительная тематика, ин фармацевт. шумо хоҳед нахоҳед бемор шавед, бояд дору харед. шумо хоҳед нахоҳед, бояд бо мошин гардед ва ғайра ва ғайра. ин бизнесҳое ки камтар калибани дорад, лекин ино аз байн намераванд. ино ҳамавақт ҳастанд. ана мисол пештар двигателҳои ДВС буд, ҳозир электронный двигател, лекин мошин аз байн нарафт, фақат моделаш камтар дигар шуд. ва инчунин ҳаст бизнесе ки дар аввали бозор, дар яъне чиз гӯям, ояндааш бояд фақат боло равад. мисоли оддӣ чанд сол пеш вақте ки маркетплейс мегуфтем, ҳама ҳайрон мешуд ки маркетплейс чист. алон маркетплейсе бинед чӣ хел рафта истодааст? динамикаш боло рафта истодааст. ба хотири чӣ? Ба хотире ки ин талаботи бозор ҳамин аст ва дар оянда маркетплейс ҳатман боло меравад. чанд соли оянда ҳатман бояд боло меравад. агар ягон намуди дигар пайдо нашавад, ин маркетплейс боло рафта меистад. ин сеюм чизе ки шумо бояд аҳамият диҳед, ҳатман табиати бизнес. оё бизнес бизнеси хуб аст, оянда дорад, ё ки бизнесе ки аз бозор рафта истодааст. ҳатман агар шумо ҳар се ин пунктҳоро интихоб кардед, дидед ки ҳамеш мутобиқ аст ва шумо маъқул аст. чорум пункт, вақте ки шумо мебиёед барои шартнома бастан, яъне уже шумо интихоб кардед бизнеса, ҳатман кӯшиш кунед ки дар ҳамон ҳангоми шартномабандӣ бо ҳамроҳи худ ягон шарик гиред. ака бошад ака, додар бошад додар, тағо бошад тағо, амакӣ бошад амакӣ, падар ё рафиқ фарқ надорад. бо ҳамроҳи худ як нафар гиред ва вақте ки шумо шартнома мебандед, ҳатман ва ҳатман бояд ин ҳуҷҷатӣ бошад. чунки бори дигар такрор мекунам, бисёр бародаро дар асосе ки ҳамун байни худашон бо сухан маслиҳат кардагӣ ҳастанд, корро сар кардагӣ ҳастанд, дар оянда бизнес шикаст дорад, муфлисшавӣ дорад, баъд сар мешавад. ту ин гапа ман ба нагуфта будӣ, ту ман ба гуфти ман дигар хел фаҳмидам ва ғайра ва ғайра ва ғайра. байн ба ҳам агар ё рафиқ бошад мебинӣ ки душман шуданд, акаву додар бошад мебинӣ ки уже якдигарро бадбин шуданд ва ғайра ва ғайра. ин бародаро дар Қуръони Карим омадагӣ аст. агар хато накунам сураи Албақара ояти 282. ин хоҳиши шахсии мо нест. ин маъноро надорад ки мо нисбати ҳамон одам боварӣ надорам. Не бародар, ин фармони Парвардигор аст ки мо ҳамчун банда бояд якум дараҷа фармони Парвардигорро бояд иҷро кунем ва баъд ҳар чизе ки нисбати тиҷорату нисбати байни мо бародар ҳастанд, баъд ӯ чизо. ягон ҷои хафашавӣ надорад. ҳатман ҳамун нафаро
умуман муҳим нест. Шумо як помешани аренда мегиред, ҳатман ҳуҷҷат, тамоми пунктҳошад нависед. Шумо бо як кас партнёр кор мекунед, ҳатман нависед. Шумо бо як кас сармоягузорӣ мекунед, ҳатман нависед, ки инсон мурдан дорад ва ғайра ва ғайро. Дар ҳолати ин ва ё он ҳолат шумо бояд бо ҳамин коғаз касе набошад сари шумо баланд. Ин чорум пункте ки ҳатман шумо бояд риоя кунед. Ва албатта як чизи муҳим ҳаст, шумо бояд фаҳмиши ҳамун чизро бояд дошта бошед. яъне шумо ҳамун бизнесе ки мехоҳед сармоягузорӣ кунед, ҳадdiақал бояд фаҳмиши ҳамун чизро дошта бошед. ин редка мешавад ки одаме ки бизнесе пеш мебарад, мударриб, як инсони дар ҳақиқат талкови, дар ҳақиқат босавод ҳаст, дар ҳақиқат инсони худотарс ҳаст, дар ҳақиқат инсоне ки аз нол бизнес сохтагӣ аст ва дар ҳақиқат инсоне ки фикру зикру нияти пок дорад. ин хелин одамо хеле ва хеле кам ҳастанд, бародарон. Хеле ва хеле кам ҳастанд, ки шумоя фиреб накарда ҳамун пули шумоя мегирад, кор мекунад ва ҳам пули шуморо бармегардонад ва ҳам фоидаи шуморо тариқи ҳамун шартнома бармегардонад. ин хелин инсонҳо хеле кам ҳастанд. агар дар зиндагии шумо бо ҳамин хел инсонҳо вохӯред, пас гуфти урусо вам сильно повезло. ба ҳамин хотир вақте ки ба як бизнес сармоягузорӣ мекунед, ҳатман бояд худатон аввал камтар омӯзед ҳамон бизнеса, фаҳмиши ҳамин бизнес дошта бошед. агар худатон фаҳмиши ҳамин бизнес надошта бошед, як аз бародар ё рафиқ хештабор нисбати ҳамин чиз маслиҳат пурсед ки ҳамин кора карданиш ту чӣ маслиҳат дорӣ? агар ҳамун инсон дӯсти шумо бошад, ҳатман як маслиҳати муфид метиҳад, як маслиҳате метиҳад ки ба фоидаи шумо аст. бисёр бародаро мегӯянд ки ака ман ҳамин одам ки шартнома бастагем ё ки ҳамин одам ки сару кор кардагем, ман мегӯям дар кадом чорчоба? Мегӯянд дар чорчобаи шариат. кадом намудаш? Мегӯянд музориба. вақте ки мепурсӣ ки музориба чист, чизе ки ва ё нақл мекунанд ва ё ин чиз 300 километр аз музориба дур аст. ягон хел ба музориба наздик ҳам нест. ба ҳамин хотир дар мавзӯъҳои намудҳои ҳамкорӣ, партнёрства, дар намудҳои бизнесҳо чӣ гуна инвеститсия кардан ва ғайра ва ғайро, дар оянда ҳатман наворҳои алоҳида ва наворҳои калонтар пешкаш шумо гардонида мешаванд. ин бародаро буд як мавзӯъ, як маълумоти мухтасар дар бораи инвестор ки аст, вазифаҳои инвестор чӣ аст ва инвеститсия чӣ аст, чӣ намуди инвеститсия аст ва бо кадом нишондодҳо бояд шумо интихоб кунед, инвестировать, яъне сармоягузорӣ кунед ва ё накунед. мавзӯи бузург аст ва як маълумоти мухтасарро мо пешкашмо кардем. дар оянда ҳатман дар бораи музориба чист, мушарикат чист, ҳама ин чиз оҳиста оҳиста қадам ба қадам пешкаши шумо мегардем. боқӣ худо нигаҳбони ҳамаатон. ҳатман фикру андешаву ақидаи худро нисбати ин мавзӯъ зери навор ҳатман нависед дар комментария, барои ин ки мо бояд донем ки шумо чӣ мехоҳед, дар бораи чӣ бояд суҳбат кунем. барои ин ки мавзӯъ хеле зиёд ҳастанд, мо аз рӯи ҳамун дархости шумо мавзӯъро интихоб мекунем ва пешкаши шумо мегардонем. ҳатман лайк монданро фаромӯш накунед, ҳатман обуна шавед ва ба қадри имкон агар ягон гурӯҳҳо бошад, ягон чизҳо бошад, ин навори моро ба дигар ёру рафиқон, ба дигар бародарон ҳатман поделиться кунед. чунки шабакаи мо маҳз дар бораи бизнес ва дар бораи инвестисия, яъне тиҷорат ва сармоягузорӣ бахшида мешавад. худо нигаҳбони ҳамаатон. ҳама ба барори кор.